салом алейкум дӯстони беҳтарини ма апа ва хоҳаракам ва ҳамаон нафароне ки нав ба канали мо дохил мешавем. ҳама каса хуш омадем. умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеои мо бошад тайёр кардани як намуд печёни кам харҷак песочни. зиёд комментариҳо буд ки апаҷон ягон шириние тайёр кунем ки камхарҷ боша. баҳри шумо ина тайёр кардам печёни кам харҷак. ба мо лозим мешавад 1 дона тухм, 4 қошуқ шакар, 4 қошуқ рӯған ва 1 қошуқча намак, 1 қошуқча разрехител ва орд лозим мешавад. то сахт шиданша як золача мегирем. дар рафти видео шумо мебинем ки мо чӣ хел печёнимона тайёр мекунем. ванилин агар хостен андозен дур нашуда ба мазза мешавад. агар хостен пӯсти лимона ай тёрка гузаронен, урам беҳад ба мазза мекуна ва ин хоҳиши худтон қати вобастае. кадоми ёра ки хостен метавонен ки илова кунен. баъдан ҳазор раҳмати калон апа ва хоҳаракам ки беҳад гапҳои нағз нависен дар комментария. бениҳоят хурсанд шудам. лайкҳоро бисёр карден, видеои моро просмотри нағз гирифт. барои ҳамин ма тез-тезак бари шумо видео мекунам. лайкҳоро фаромӯш накунен, комментарияро бинависен, фикрҳои худтона. ҳазор раҳмат ки қадар гапҳои хуб менависен моро. ҳамин саҳар бовар кунен, як модарҷон занг задан, хеле қачон суҳбат кардам. бениҳоят дамхел дуоҳои нағз дадан. чанд карата ҳоҷи биби шидагиян камтарак проблемаи аз поча доштиян дар хона будиян. беҳад хай зиқ шидам, лекин беҳад дуоҳои нағз додан. дар видеои дигарим гуфта будам ки ай овози ман эрод гирифтиян. ҳамра мегӯянд ки хоҳарҷон ту зиқ нашав, пушти ҳама гап мезананд. овозои ту мода маъқулай. хотири овозот, хотири пухтупазое ки хушрӯ ёд метӣ. мо тра як бор не як видеои тра чандборо гашта гардон тамошо мекунем. гапҳои ту беҳад мода маъқулай. аҳамият наде ту барои мо видео кун. барои ҳамин гапи ӯ модарҷонам мада як мотиватсияи дига шид. барои ҳамин тез-тезак бо гирифтам видео монтаж кардам барои шумо. ҳазор раҳмати калон модарҷон барои суханҳои беҳтаринтон. дар инҷа чӣ хеле ки диден мо дар болои турбтарошак агар калонаш дошта бошем бо беҳтаре. ай ман майдача буд, барои ҳамин мада майдача кардам. чӣ хеле ки хай шумо диден ҳам хел форма додем. баъдан болошда шакар кардем. дар духовка сирх карда мегирем. тамом дига ягон кори мушкил надорад. ҳам чӣ хеле ки шумо диден беҳад маҳсулоти кам кати тайёр шудак, лекин маззаш аҷоиб ай духтаро. боварӣ дорам ки шумо даям маъқул мешавад. вале бо ягон нафаре пайдо мешавад ки воймаи бад кадӣ мегӯянд. дина ду рӯз пеш видео партофта будам. якта комментария буд. ози ман комментарияша бихонам. айнам хел комментария нависиянд ки ҳамин воймаи бад каден, ҳамин блинчика кӣ наметавона апаҷон. бо апаҷон гуфтиянд, бо нигаҳ кунед воймаи бад каден. охи намефаҳмам ман чӣ войма када бошам. бе пул бе ҳичи омӯзондан и воймаи бадай. мошт ман ҳамхел сода када мефаҳмонам. дар назари ваё ҳамхел метавад ки воймаи бад. офарин шумо метавонед дар назари шумо войма метавад. лекин мохи нафарое ҳаст ки наметавонанд дар назари во ӯ мехоҳанд ки оддӣ када осон када фаҳманд. дар инҷа ҷавоби комментарияи шуморо як комментарияи дигара мехонам. фикр мекунам ки ҷавобтонро хушрӯ мегиред. раҳмат апай маҳнаҷон. ман ҳозир синфи 9 мехонам. ман аз шумо хеле чиза ёд гирифтам. раҳмат ба падару модартон апаҷони ман. фикр мекунам ки ҳамин комментария ҷавоби анаму комментарияи шумо буд. агар хай одами мефаҳмидаги боша уже худаш мефаҳмад ки бо ҳаст нафарое ки ай мо ёд мегиранд. анам хел мо сода када мефаҳмонем ки во буфаҳманд, во ёшанд. синфи 9 ай нав мактаба тамом карда. мо душвор гап мезанем, мушкил гап мезанем, намефаҳманд. во шояд мара барои ҳамин хел сода када гап мезанам. як гапа чанд бор мефаҳмонам. мошт барои ҳамин тамошо мекунанд. хай шумо ки метавонед, офарин ба шумо. хай тамошо накунед. печёниҳои моро диден духтаро чӣ қадар хушрӯ тайёр шид. фикр мекунам ягон ҷои нофаҳмош набуд. иҷода хай
бачам да завтрак тайёр кардам, бари шумо камакак видео кардам. Анака даиҷа ма хамир мекунам. Ай аввал то ахирша нишон додагиям. Даиҷа камтар шир дорем, камтар рӯған дорем, камтар об дорем. Да уну стакане ки шумо дидестен да ӯ дрожтар кардагиём. Инам хай граммоша наметавонам гуфта, чунки хамира чанд қай мехоҳем мо меандозем. Чанд қай мехоҳем шир меандозем, агар хоҳем ба маззатар шава ширша бисёр меандозем, рӯғанша бисёр меандозем, мешава нон ё ки кулчаи ба маззаҳак. Барои ҳамин маям якта 1 литра буд, да пакетик буд ширам. Яктай ӯ андохтимо ё ним литр буд. бахшиша ниқша намедонам. 1 пиёла рӯған буд, баъд об буд, намедонам 1 коса об буд. Амхе хай агар ки хоҳиш дошта бошен комментарияда нависен. Видеои ояндада граммош қатъи ҳисоб кардам хе хушрӯ мемонам. инам хел хай хушрӯвак хамирмона мехелем. ози хай шумо нонпазимара тамошо кардан гирем. якчанд комментариҳои дига буд ки дар видеои оянда дар бораи ҳамин чизо гап зан гуфтаги буданд. барои ҳамин ма комментариҳои хонда ҷавоб медиҳам. даиҷа камтарак рӯған рехтам дар таи хамирам. даиҷа апаҷони беҳтарини мо навистиянд ки маҳнаҷон дар видеоҳои ояндат фаҳмон дар бораи переселения чӣ хел супоридаен. шавҳарат духтур шуда кор мекунанд ё ки ягон соҳаи дигар ҳам мешавад. илтимос ҷавоб диҳед. раҳмати калон апаҷони беҳтаринам барои комментариятон. апаҷон шавҳари ма духтур шуда кор намекунанд. тамоман соҳаи ӯ дигаре, лекин ҳам қаша шумо да гуфта метавонам ки ягон хел диплом дар кор нашид дар переселенияи мо. намедонам ай кадом ҷиҳат боша мо да диплом дар кор нашидак да. агар ин будак мадаям буд диплом, лекин ягон хел диплом мо истифода накардем дар ҳамаи переселения. даиҷа чӣ хеле шумо дидестен хамири мо расидак 4 дона нон шидак, нонои калон калон шидак. кулча кунӣ хай бо бисёр мешавава. ма ами нон кардамша. аслан бигирем ин хамири мо хамири кулча будак. комментарияи дигаримон апаҷон беҳтаринед. размери листатон чанд? рости ин листи духовка ай ҳами хона ҳай ма чен накардам, намедонам размериш чанд. 1 сантиметрам надорам даиҷа ки чен кунам. оз шумо да бугум бахшиши зиёд фурсат шид 1 сантиметр агар ки ёфтам сантиметр када баъд ягон видеомда мегум хоҳарҷон. комментарияи дигаримон салом апаҷони ширинам, овозтон маъқул, илтимос музика намонед. алейкум салом хоҳарҷони ширини худам. майлаш раз шумо намехоҳед музикара музика намемонам. мумкин дигаро меҳмоное ки нав дар канал дохил шидагиянд мумкин нафаҳманд. ман вақти видео монтаж мекунам дар таи овози худам музика мемонам. ана ҳамра дига дар видеоҳом намемонам. уже 2-3 та комментария шуд чунин менависанд ки ҳамон музикара намонед. комментарияи дигаримон ташаккури зиёд апаҷон барои заҳматотон. ҳазор раҳмати калон ҳар яктаи шумода ки вақти пурқиммати худтона дареғ надошта видеои мара тамошо мекунед, ҳурмат мекунед, иззат мекунед, қадр мекунед. ҳазор раҳмати калон ҳаматонда. ҳаматама дӯст медорам. шумо қатъи омӯхта шудагиам. инами чӣ хеле ки гуфта гузаштам саҳари як модарҷон занг задан қатъи ма суҳбат кардан. инами сабаби тез видео монтаж кардани ма инами суханои беҳтарини шумое ки ма дар комментариҳо мехонам и дар ватсап занг мезананд миннатдоргӣ мекунанд. ма қуввати зиёд мегирам бо баъди шумо видеои ҳар хелаҳак тайёр дар канал мемонам. агар ки просмотр шурӯъ шавад духтаро лайкотонам бимонед, комментария бинависед, ютуб паҳн мекунад видеои мара. агар просмотр калон шавад ма ҳар рӯз видео мемонам баҳри шумо. ман ваъда метавам шумо дар ман просмотра нигоҳ мекунам. просмотрам калон шава дар як рӯз просмотри мехостагима бигира агар ҳар рӯз барои шумо видео мекунам. даиҷа боша ҳамроҳи шавҳарам, ҳамроҳи фарзандо, 2 бачаи калоним не, 2 таи майдаки кати ам хел чӣ рафтем, горка рафтем. духтарам даиҷа
چی کردیسته کتو کردیسته بهد یک منظره خوشرو بگم که یک روحی آدم بولیده می شود. اینم خیلی کودکو خیلی گورکا بازی کردن اینجا خودم شیشتم تماشا کردم با کم کم نوار کردم شونه خرسندانه خیلی بگم که یک پرگول کشید این یخمولک بازی و این همه هم غنیمت های دخترو امی آدمیزاد نه طاقت گرمی داره نه خنکی راسته چون که اگر هوا گرم کنه میگیم که هوا به حد درجهش گرمه اگر هوا خنک میکنه باز میگیم که هوا به حد خنک درجه برای همین شکل برای هر یک نعمت هر یک فصل سالی دادگی خداوند این برفا یخ همه این غنیمت تا همی یخ و آب نشیده کمتر ای یخ و ای برفا استفاده کنیم چون که ای پیش با گرمی های این روزا را یاد میکنیم نیم خیلی یک روزی خوش و خرسندانه برای ما گذشته شما چی حال دارین دخترها شما را هم رنگی ما بارینم خیلی میروین بیرون و فرزندو را میبرین نیم خیلی یخمولک بازی یا اینکه نمیدونم پرگولکه ما اکو والدین گفتی او گپا همی کاری میکردگیشو همی زندگی میکردگیش بهری همی فرزنده های شکری خدا 4 تا فرزند دارم مایم قطعی همی ها باره یگانچی تیار میکنم میتیم میخرن خرسند میشون بیرون میبرم شونه اینم خیلی روزی آدمیزاد گذشته رفته است اینا با بهری شما یک چند صورت هایی که گرفته بودم آخری ویدیو دا ماندم تا اینکه روی شما هم بلده شوه خیر دخترها تا ویدیوهای آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشه